зафар шарифзода дар фейсбук дар бораи сарнавишти як ҷавони тоҷик дар русия бо номи орифзода синоҷон соли таваллудаш дуҳазорум нақл кард ки ӯро дар пайи як беақлӣ барои ҳамагӣ сесад рубл феълан барои ду мо ба ҳапси пешакӣ гирифтанд бино ба нақли зафар шарифзода орифзода синоҷон дар яке аз донишгоҳҳои тоҷикистон дар соли дуюм таҳсил мекард вале ба сабаби пастии сатҳи зиндагӣ маҷбур шуд ба русия ба мардикорӣ биёяд синоҷон дар шаҳри سرگیف پساد ویلوت مسکو واقع در امگی افتاد کلمیتری شمال و شرق شهر مسکو بایست دورن کور میکرد. در اول ماه دکمبر سال دوزور و از نزد مغازه یک کورد بونکی افته از بیخلی بوین کورد اصول مغوزه به مورق 300 روبل خریداری کرده است. کورمندان پولیس سرگیف پساد که بودن خریدار رو بوین کورد مایان کرده سینو را دستگیر کردند و نسبت به парвандаи ҷиноятӣ кушоданд додгоҳ бошад то анҷоми тафтиши парванда ҷавони тоҷикро барои ду моҳ ба абсз гирифтааст маъмулан дуздии чунин маблағи ночизро ҳамчун қонуншикании маъмурӣ арзёбӣ мекунанд ва гунаҳгоҳро бо ягон ҷарима ҷавоб медиҳанд вале ба зидди синоҷон орифзода шояд барои бесоҳибиаш бо иттиҳоми дуздии сесад рубл парвандаи ҷиноятӣ кушоданд дар моддаи яксад панҷоҳашт кодекси ҷиноятии русӣ ҳамчун ҷазо барои дуздии ҷарима ба маблағи то ҳаштод ҳазор рубл корҳои атмӣ ба милати то сесаду шашт соат корҳои ислоҳӣ ба милати то як сол ҳабс ба мулати то чор моҳ маҳдуд кардан аз озодӣ ё корҳои ислоҳӣ ё ҳатто ҳукми зиндон ба мулати то ду солро муқаррар мекунад зафар шарифзода тарс дорад ки синоҷон орифзодаро ба сабаби бесоҳибиаш метавонанд барои амагӣ сесад рубл ки аз беақлӣ ба ин маблағ аз корти бегона харид кардааст ҷазои сахт бидиҳанд ӯ аз ҳама ҳанватанон хостааст ки вазъияти сахти ин ҷавони тоҷикро дарк кунанд ва барои гирифтани адвокат дасти ёрии худро ба рӯяш дареғ надоранд то ки аз бесоҳибӣ барои ҳамагӣ сесад рубл ҳукми зиндонаш надиҳанд чанде пеш як ҷавонзани тоҷикро ки низ бо корти аз кӯча ёфтааш дар москав аз як мағоза ба маблағи панҷсад рубл харид карда буд нимсол дар ҳабс нигоҳ дошта сипас ҷаримаи калон бастанд онҳое ки мехоҳам ба синоҷон орифзода барои гирифтани адвокат кӯмак кунанд метавонанд кӯмаки худро ба ин корди спербонк гузоранд ки дар экран мебинед аз ҳамаи ҳанватанон хоста шудааст ки ҳатто агар дастгирӣи молиявӣ карда натавонед дар ахи орифҷон дуо кунед